мо бисёр вақт табрику таҳниятеро бо фарорасии моҳи шарифи рамазон мешунавем ки чунин садо медиҳанд: рамазон муборак. баъзеҳо мегӯянд ки ин бидъат аст ва баъзеи дигар мегӯяд ки суннат аст. шумо дар ин бора чӣ мегӯед? ҳеҷ боке нест ки моҳи рамазонро бо камоли мамнуният пешвоз гирем. алҳамдулиллаҳ. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳама вақт аз омадани он мардумро огоҳ мекарданд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ва ин дар муснади имом аҳмад ҷилди 2 саҳифаи 230 ҳадис таҳти рақами 7148 зикр шудааст ки ҳамчунин дар сунани насоӣ китоби рӯза дар боби 5 таҳти рақами 2106 омадааст ки пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамеша мардумро аз наздик шудани ин моҳ хабар мекарданд. эшон мегуфтанд: эй мардум, наздик шуда истодааст ба шумо моҳи мубораки рамазон ва аллоҳ фарз гардонид бароятон рӯзаи ин моҳи муборакро. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамеша аз ин моҳ истиқбол карда мардумро табрик мекарданд. пас мисли пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мо метавонем бигӯем ки моҳи муборак меояд. баъзеҳо ибораи рамазон муборакро ин бештар дар қитъаи Ҳиндустон вомехӯрад. асосан дар байни ҳиндуҳо ва покистониҳо калимаи муборак аз калимаи арабӣ барака гирифта шудааст ки маънояш баракат мебошад, яъне моҳи пурбаракат. аммо замоне ки ҳиндуҳо ва покистониҳо калимаи муборакро истифода мебаранд, ин бештар чун табрик кардан садо медиҳад. барои мисол, агар касе аз имтиҳон бо муваффақият гузарад, дар урфият мегӯянд муборак бошад, ки он ҳам аз калимаи арабӣ барака гирифта шудааст. аз ин рӯ вақте ки рамазон фаро мерасад, онҳо ҳамаро бо ибораи рамазон муборак табрик мекунанд, яъне аз наздик шудани моҳи муборак ёдоварӣ мекунанд ва ё ба якдигар орзуҳои нек талаб мекунанд. албатта ки ин бидъат нест. баръакс, боз ҳам хуб аст ки мо ин моҳро муборак гуфта аз омадани он ва фазилатҳои муборакаш ба якдигар ёдрасӣ мекунем. ман бар онам ки ин бидъат нест, аммо табрикоти худро бо кадом калима ва ё ибора баён кардан мехоҳед аз худи шумо вобаста аст. масалан, дар нимҷазираи Ҳинд ба мо гуфтани рамазон муборак одат шудааст. дар кишварҳои халиҷ бошад гуфтани рамазон карим одат шудааст. ҳамаи ин ибораҳо моҳи муқаддас, моҳи муборак, моҳи мағфират мақбул аст. интихоби ибораҳо ба ихтиёри шумост. дар мавриди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам бошад, эшон гуфтанд: эй мардум, наздик шуда истодааст ба шумо моҳи мубораки рамазон. аз ин рӯ ман дар онам ки мо бояд ин моҳи муборакро ёдовар шавем ва ба ҳамдигар таманнои некиро кунем.